ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Шодали Хуросонӣ. Инак барои шумо 30 сар моли майда пешниҳод мекунем. Инора 27 саруш бузу такаву серкаҳай тамошо кунед дӯстони азиз. Такаву серкаҳора ба ду гурӯҳ ҷудо кардагем. Такаву серка ва бузора ин гурӯҳи якумуш ан ҳаминояй. ино ҳамашон калон барои иди қурбонӣ ҳамашон мешаванд иншоаллоҳ. саломатишон хурданшон ҳама тарафа соҳибуш мега кафолат метим иншоаллоҳ созанд. инора 11 саруш такаҳай 4 сари дигаш серка тамошо кунед дӯстони азиз. чӣ хел молои тозаакан хушроанд, хурданшон чӣ хел созай хушоракан. инора дӯстони азиз дар якҷоягӣ соҳибуш мега 2500 сомонӣ бо ягон сӯми дигам муомила мешава. кадоме барои иди қурбонӣ яктаам агар бигира ушам мақсад адела савдо мекуне мега иншоаллоҳ. рақамҳои соҳиби мола мемонам дӯстони азиз. занг бизанед, хоҳед якта хоҳед дар якҷоягӣ гирем баред иншоаллоҳ. рақамҳои соҳиби мол 004 51 52 52 ҳамин номераи соҳиби молай дӯстони азиз. ана дӯстони азиз гурӯҳи дуюм гурӯҳи бузу такаву серкаи дӯстони азиз. иноро дӯстони азиз 8 саруш бузи мақсад бача надоранд. ино бузо 2 сари дигаш очабачаҳай дар байни ё бо 1 сари дига така дора 1 сари дига серка дорад дӯстони азиз. ино майда калон дар якҷоягианд дӯстони азиз. дар якҷоягӣ нархи ино дӯстони азиз 1750 сомонӣ мега бо ягон сӯми дигам муомила мекунем мега. саломатишон хурданшон ҳама тарафа инорам соҳибуш мега мақсад кафолат метиём хубанд иншоаллоҳ. тамошо кунед дӯстони азиз. инам ҳушоракан созанд. дар байнаш калонам дора як дута дар байнашон майдатарам доранд дӯстони азиз. ино дӯстони азиз нашоти дастсафкаш соҳибуш мега мақсад худам карда наметавонам лекин маслиҳат катӣ мешава кадоме харидор бошад дар якҷоягӣ ё якта чӣ хеле ки набошад мақсад дастсафкаш маслиҳат катӣ мешава мега. ин моло қарор дорад дӯстони азиз дар ноҳияи Хуросон деҳаи Чорбоғ. рақамҳое ки дар боло гуфтем ба ҳамон рақамҳо занг бизанед иншоаллоҳ маслиҳат кунед биёед ай наздик бубинед маҳқул кунед ба гирем баред иншоаллоҳ. дӯстони азиз 3 сар гӯсфанде ки гуфтем ни 3 сар гӯсфандо ино дӯстони азиз 1 саруш буғузи наздикзоя мега соҳибуш 1 сари дигаш қасирай 1 сари дигаш маълум нестай буғуз будагӣ набудагиш маълум нестанд дӯстони азиз. инорам саломатишон хурданшон ҳама тарафа соҳибуш мега кафолат метим иншоаллоҳ созанд. нархи иноро дӯстони азиз 2800 сомонӣ мега бо ягон сӯми дигам муомила мекунем арзон мешава мега дӯстони азиз. дар якҷоягӣ
خیر دوستان عزیز، باقی در امان خدا باشین. در کانال ما مهمان باشین. ابونه شدن را فراموش نکنید. دستگیری شما پیشروی ماست. خیر دوستان عزیز، تا نوروهای آینده خدا نگهبان.